Модар тоб мехӯрад. Уми Айман мега, гуфтум: «Муҳаммад, биё, қабри модарро биканем». Ҳар боре, мега, ҳабиби Худо қабри модарро мекандан, тешачашонро дар замин мезадан, як калимаи аҷиб аламовар мегуфтанд: «Очаҷон, очаҷон». Гирия мекарданд ва мегуфтанд: «Э Айман, чаро модари ман дига бо ман суҳбат намекунад?» Қабра кандан, ҳеҷ иҷозат наметад, ки модарша дар лаҳад монанд. Дар лаҳад мондан иҷозат наметад, ки болош хок партоянд. Хока партофтанд. Ҳабиби Худо аз сари қабри модар то Маккаи Мукаррама гирья карда ва рӯша аз қабри модараш нагардонд. Ва вақте омаданд, бобош диданд, ки ин қадр ҳабиби Худо нороҳат аст. Гуфтанд: «Муҳаммад, барои чӣ гирья мекунӣ?» Гуфт, ки бобоҷон, чаро модарам дига бо ман ҳарф намезанад? Ҳабиби Худо гуфтанд, бобош гуфтанд, ки я Муҳаммад, ана абук ва уммук, ман ҳам падар ва ҳам бобот аст. 2 соли дига бо бобо истоданд, ки бобо ҳам аз дунё гузашт. Чӣ қадр ҳабиби Худо ятимиро болошон овард. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: аз он неъматҳое, ки дар ҷаннатанд, дар дунё дида мешавад, и падару модарам. Ҳамун ҷинҷаҳои рӯҳои падарро мебинем, модарро мебинем, ана мо роҳҳои ба сӯи ҷаннат рафтани мо ва шумо аст. Уламо мефармоянд, дар се ҳолат дуо қабул мешавад. Баъзе мегӯянд, дар панҷ ҳолат, ки ҳолати борон боридан, ё ҳолате ки оби дида дар параи рухсора ҳаст, ё ҳолате ки азона мегӯянд, дуои азон кардан аст, ё дар мизоб, ҳамон навшорае ки дар Байтуллоҳ ҳаст, об мереза рӯ па рӯи ҳамон. Ҳабиби Худо мега, бесен, дуо бикунен, Аллоҳ қабул мекунад. Яке аз дуоҳо қабул мешавад, ки чеҳраи падарта нигоҳ кун ва чеҳраи модарта нигоҳ кун, дуо бикун, Аллоҳ қабул мекунад. Уламо мегӯянд, се чиза назар карданаш ибодат аст. Агар ҳар касе Қуръон мехона, хуш ба ҳолаш. Агар Қуръон хонда натавона, Қуръонро боз бикуна ва дастоша ба хатҳои сиёҳи Қуръон бубара, ҳамиам ибодат аст. Ва дуюм навъи ибодат, уламо мефармоянд, Байтуллоҳро тамошо кардан худаш ибодат аст. Ва сеюм, чеҳраи падару модарро нигоҳ кардани ибодат аст. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам дар гирди Байтуллоҳ як мусафеда қади кампир медид, инқадр хушҳол мешид. Рӯзе омад, ҳар даракша надид. Гуфтанд: «Ё куҷодам?» Гуфт: «Ҳазратҷон, ино як фарзанд доштанд, падарша пиштора мекард, масҷид меовард, боз модарша». Ҳамун гуфтанд, фарзанд аз дунё гузаштааст, дига ё касе надоранд масҷид биёрашон ва аз масҷид бибарашон. Ҳабиби Худо гуфтанд: агар дунё вафоӣ мекард, ба фарзанди ҳамё мекард. Вақте ира аз байн бурд, мо шуморам аз байн мебарад. Яке аз қориҳо то ҳол зинда ҳаст. Гуфт: ман бисёр сарватманд будам, шароити хуб доштам. Падарам бемор буд, хонамда буд, зора мекард, ки бачам, мара хонаи худам бубар. Мегам, мошинда тоб медодам, гиргирди ҳамин қишлоқу районҳо товуш медодам, бо дубора хонаи худам меовардамаш. Падарам, ки каме ақлашро гум карда буд, мегуфт: «Бачам, ҳар каса хонаи худаш». Хонаи мара дига аз хонаи худаш фарқ намекард, лекин фақат хоҳиш мекард, ки мара хонаи худам бар. Гуфт: фақир шидам дига, падарам мегуфт: «Бачам, мара хонаи худам бар». Гуфт: дар як ароба суворш мекардам ва гиргирди ҳамун кӯчаҳо товуш медодам, боз дубора хонаи худам мерафт. Мегуфт: «Бачам, ҳар каса хонаи худаш». Ва рӯзе, мега, падарам даст бардошт, гуфт: «Фарзандам, Худоё, аз ҷумлаи ӯ фарзандое шавӣ, ки рӯзе ту пеш пеш шавӣ, шоҳҳои дунё аз дунболи ту бираванд, пуштпушти ту бираванд». Ханда кардум, ки ман фақир куҷо ва шоҳҳо дунболи ман рафтанд. Ва рӯзе, мега, қабри ҳамин Муҳаммад Исмоили Албухориро дар Самарқанд, мега, зиёрат омадам. Ҳамин Ислом Каримов, мега, аз байни қориҳо мара гуфт: «Ту пеш пеш шав». Вақте, мега, ман пеш пеш Ислом Каримов ақиб дига шоҳҳо, овои дидам рехт. Мега, раиси ҷумҳур гуфт: «Чаро нороҳат шидӣ?» Гуфт: «Ман дар дуои падар ханда карда будум, ирӯз барои иҷобаташ, гуфт, гирья дорам. Ман гуфтам: куҷо ақл қати қабул нашид, ки ман ки ҳастам, ки ман пеш пеш барам, шоҳҳо аз ақиби ман». Абдуллоҳ ибни Умар радиаллоҳу таала анҳумо ривоят мекунад. Мега, дар гирди Байтуллоҳ як бачаро дидам, дастҳо шалай, кор намекунад. Суолш кардам: «Бачам, хейрият аст?» Гуфт: «Ҳазратҷон, ҷавон будам, падарам насиҳат кард, падар назадам. Баъди он модарам насиҳат кард, модармам задам. Бо падар ҳаҷ омадем, падар тавоф мекард гиргирди Байтуллоҳ ва як дуои аҷиб мекард: Худоё, ман пиру нотавон шидам, ман дига тоқати зарбу лати фарзандам надорам. Ҳамун қувваҳоеро дар дасташ доди, мара мезана. Худоҷон, ҳамун қувваро ай дасташ бигир, дига мара назана». Ба муҷарради дуои падар, гуфт, ҳар дастам ай кор баромад. Хона омад, зораш кардам: «Падарҷон, як бора ки дига ҳаҷ бурем, Дар роҳ омадем, падарам аз болои шутур афтод, аз дунё гузашт. Ҳазрат ман то ҳол ба ҳамин аҳвол аст. Бибин. Мега аз намози хуфтан тавоф ман кардан, то бомдод дуо кардан, баъд дар бомдод дастҳои ман дар ҳаракат даромад. Шамсиддин Заҳабӣ раҳматуллоҳ алайҳ аҷиб қисса мекунад. Кадоми мо ва шумо пеш аз хоб рафтан як бор як ҷойгаҳи модар ё падарро мебинем, чӣ ҳол дорад? Мега яке аз уламо шаб ки мехост хоб баравад, гуфт як бор як барам ҷойгаҳи модарма бибинам чӣ ҳол аст. Омад ки модар хоб аст, поакош пур аз чангу ғубор, хам шидан ба ришош кафои пои модарша тоза карданд. Ва саҳар омадан хостанд дарс бигӯянд. Яке аз шогирдо гуфтанд ҳазрат ин шаб таҳаҷҷуд хондӣ, зикр кардӣ, тиловати Қуръон кардӣ. Гуфтанд чаро? Ҳазрат ҷон гуфтанд хоб дидем ки ришот пур аз дуру марворид аст, аз бриллианту сангҳои қиматбаҳо. Гуфт ӯ хоки кафи пои модарам. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам рӯзе як саҳобаро дид ки дар ришош малоикаҳо баҳс доранд. Гуфт бачам имрӯз чӣ амали хуберо анҷом додӣ? Гуфт ҳазрат ҷон аз кор омадам, поакҳои модар ма дидам пур аз чангу ғуборанд, хам шидам бар ишон кафҳои поша тоза кардам ва обои дидаи ҳабиби худо рехтам. Ва ҳазрати Абу Ҳурайра гуфтанд ҳазрат ҷон оё қиссаи ҷавон шуморо нороҳат кард? Гуфт я Аба Ҳир, на. Гуфт кош, гуфт модари ман зинда мешид, ман ба ин ришон мерафтам, гуфт кафҳои поша тоза мекардам ва ин савоби худоро ҳосил мекардам. Ҳазрати Умар разияллоҳу таоло анҳу ривоят мекунанд, мегӯяд рӯзи ҳабиби худоро 62 сола буд, яъне як сол пеш аз вафоташ, дар як сарзамин дидам ки ҳабиби худо инқадр нола кард ки ман ягон бор ҳабиби худоро нолаша надида будам. Гирияи ҳабиби худо тамоми саҳобаро мега дар гирия овард. Саволаш кардем ки ҳазрат ҷон хайрият бошад? Гуфт қабри падару модарам аст. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ қадр мо шуморо тавсия доданд ва дуои аҷибам мехонем: Аллоҳумма ғфир ли ва ливолидайя. Худо аввал худмона бубахш, баъд аз он падару модар. Чаро аввал худмона? Чаро аввал падар не? Чаро аввал модар не? Худоё маро бубахш. Чаро? То дуои дар ҳаққи падару модар мекунам қабул шавад. Агар маро набахшӣ, дуом қабул намешавад. Ба ҳамин хотир аввал худма Худо бубахш, баъд аз он падару модарма бубахш. Воқеан модар як қиссаи аҷибам менависад соҳиби китоб. Рӯзе як модаре мегӯяд чашми бино надошт, чашмаш кур буд. Ҳар боре фарзандша оғӯш мекард, фарзандаш мегуфт модар маро оғӯш накун, ман шарм медорам аз чашми кури ту. Модари бечора зор нол. Хуб фарзанд зан гирифт, ҷудо шид. Модарша шаб монд ки ин кӯча омади, аввал наё, вақте мара хабаргирӣ меоӣ нагӯ ки модари ман ҳастӣ ки ман аз чашми кури ту шарм мекунам. Модар фаҳмид ки фарзандаш фарзанддор шудааст. Рӯзе омад набераша оғӯш мекард, боз ҳамин фарзанд ба сиёсат гуфт модар ман тура гуфта будам наё, фарзанди маро оғӯш накун, ман шарм мекунам. Модар рафтанд 7 рӯз бемор. Гуфтанд модар бемор аст, як бора хабар бигир. Нарафт хабар гирифт ва модар аз дунё гузашт. Хабар ҷаноза ҳам наомад. Гуфтанд модар васиятнома навиштааст. Мега гумон кардам шояд хеле пули зиёд васиятнома бошад. Омадам дар мактуб навиштагӣ бачам як сире аст ки пинҳонӣ аст, ман ба касе нагуфтам. Ҳамин ту рӯзе кӯдак будӣ, қалам дар дастат буд, дар чашми ман ту зада будӣ ва чашми маро кур кардӣ. Лекин бори ман туро дар ҳаёт нагуфтам ки бачам нороҳат нашавӣ. Вақте модару падар пир мешавад, дигар суханшона намефаҳмӣ. Модари пир мега фарзанда насиҳат кард бачам бишӣ, имрӯз ман пир шидам, ман гап мезанам хати ту, ту баъзе калимаҳои маро намефаҳмӣ, нороҳат нашав бачам. Зеро замоне бо ту ҳам гап мезадӣ ҳеҷ кас намефаҳмид, ман мефаҳмидам. Имрӯз ман афқот мехӯрам, либосҳома чиркин мекунам, маро ҷанҷол накун. Зеро замоне бо ту ҳам либосҳота ифлос мекардӣ, ман мешуштуму тоза мекардам. Бачам имрӯз ман роҳ гашта наметавонам, ай дасти маро кашида кашида набар. Зеро замоне бо ту ҳам роҳ гашта наметавонистӣ, ман иқомати баланда хам мекардам, дастҳои туро мегирифтаму оғӯш мекардам. Ва имрӯз маро дар бистари марг дидӣ, бачам барои марги ман гиря накун, зеро рӯзе марг болои ту ҳам меояд. Бибин. Ва модар мегӯяд нолишаш дардаш зиёд шуд. Фарзанд ба сиёсат омад, гуфт намешавам модар овозта пас кунӣ, ту нолиш дорӣ маро хоб намебарад, келинта хоб намебарад, набираҳота хоб намебарад. Модари зор гуфтанд майлаш. Лаҳзаву соатҳо садои модар хомӯш, фарзанд ба роҳат хоб рафтанд ва саҳар хестанд, модар аз дунё гузашта. Фарзанд сари манзил қабристон омаданд, оилаш як мактуб доданд ки мардакҷон имшаб модар пеш аз вафот барои шумо мактуб навиштиянд. Ва дар мактуб чӣ калимаҳои аҷиб навиштиянд: бачаҷон, то ин рӯз ман ҳар дуо ва ҳар хоҳише аз Худо кардам, барои худам накардам, барои ту кардам. Лекин ин шаб дидам ки дигар тоқати шунидани овози ман надорӣ. Имшаб охирон хоҳишам аз Худо, ҳамешам барои худам намекунам, барои ту мекунам. Худованд ҷони маро бигирад ки ту ором хорави, ман дигар туро нороҳат накунам. Падару модар барои марги худ розианд, аммо барои нороҳат шудани ману шумо розӣ нестанд. Ба ҳамин хотир вақте омода, вақте тӯлонитонро нагирам, аз Парвардигори Маннон дуо бикунем ва хоҳиш бикунем. Бибин ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: аз одами мазлум битарсем. Иттақи даъвата алмазлум фаиннаҳу лайса байнаҳу ва байна Аллоҳи ҳиҷоб. Одаме ки мазлум аст, бемор ҳаст, аз ӯ битарсем, хоҳ кофир бошад, зеро байни ӯ байни Худо ягон пардае нест. Ҳар дуое бикунад қабул мекунад. Тасаввур бикунед ки агар модари мазлум дошта бошед, тасаввур бикунед ки агар падари мазлум дошта бошед, чӣ қадр дуои онҳо дар ҳаққи ману шумо қабул мешавад. Ба ҳамин хотир Худованд золим нест зулм бикунад, Худо арҳамар роҳимин аст. Лекин бибин, имрӯз Худованд як бемориро боломон овардааст ки ҳамамон парешонем. Ҳатто аз падар дур, аз модар дур, аз фарзанд, аз ҳамсар масофа мегирифтем. Шояд ин камбудии ману шумо буд, шояд аз аҳволи падармон бехабар будем, шояд аз аҳволи модармон бехабар будем, шояд ҳамсояҳои гурусна доштем, шояд ятимҳо ва мазлумҳо буд, мо 3-4 намуд афқот хӯрдем ва о гурусна буданд. Шояд ҳамун кӯдакакҳое ки луқмаҳои моҳиёт дар даруни баҳрҳо шиданд, ҳамоно аз ин дунё гузаштанд, рафтанд пеши Худо, аз ману шумо шикоят карданд ва Парвардигор ин бемориро болои ману шумо овард. Бо Худо қаҳрӣ будем, намозҳои Худоро намехондем, рӯзаҳои Худоро намегирифтем, ҳаҷҳои Худоро намерафтем, закотҳои Худоро намедодем. Худое ки 20 сол 30 сол моро дод, як солак надод, дарав Худоро дар пеши ҳама шикоят кардем. Пас Худо ин балоро болои сарамон овард. Худоё, мо вақте шид аз пеши ту сулҳкунӣ омадем, мо оштишавӣ омадем. Худоё, чӣ гуна ону бандаҳо дуо карданд, ин балоро болои сари мо овардӣ, мо дуо мекунем, Худо ин балоро аз сари мо бигард ва аз сари мо дур бигардонаш, я раҳмат. Худоё, аз мо падару модар гузашта боша раҳмату мағфират, хусусан аз ин хонадон. Парвардигоро, агар падару модари мо то ҳол дар саволу ҷавоб гирифтор бошанд, Худоё саволу ҷавобҳошонро осон бикун. Агар қабрҳошон торик боша, равшан бикун. Агар қабрҳошон танг боша, васеъ, ва агар қабрҳошон чойи дӯзах боша, боғи ҷаннат бигардон, я раҳмат. Худоё, ту Худои моӣ, мо розием, аммо мо ҳам бандаҳои ту ҳастем, ту ҳам мо розӣ бош. Худоё, пайғамбарро барои мо овардӣ, мо қабулш дорем, моро ҳамчун уммати ӯ қабул бикун. Худоё, дини исломро барои мо овардӣ, мо қабул дорем, моро ҳамчун мусалмон қабул бикун, я арҳамар роҳимин. Парвардигоро, ту инқадр бузург ҳастӣ, кофири 100 соларо ба ла илаҳа иллаллоҳ мебахшӣ. Худоё, мо дар ҳамин дунё иқрор мекунем, гуноҳи зиёд дорем. Худоё, мо рӯзи қиёмат мерем пеши ту, ҳеҷ чизе надорем. Агар мерем, умед ба раҳмати ту ва шафоати пайғамбарат дорем. Дар ҳамин дунё Аллоҳ мо иқрор мекунем. Худоё, рӯзи қиёмат моро аз гуноҳомон напурс. Худоё, рӯзи қиёмат моро агар суол мекунӣ, ба ғафорӣ ва раҳмонӣ суол бикун, ба қаҳорӣ ва ғазобит моро суол накун. Парвардигоро, рӯзи қиёмат агар ту ба сӯи мо ғазаб бикунӣ, мо туро аз раҳматат мепурсем, арҳамат. Агар ба сӯи мо қаҳр бикунӣ, аз мағфиратат мепурсем. Агар айбҳомонро ошкоро бикунӣ, аз саторит мепурсем, я арҳамар роҳимин. Парвардигоро, моро дар ин дунё рафиқӣ бо пайғамбарат насиб накардӣ, пайравиро насиб бикун. Худоё, пайғамбарат орзу карда буд, кош ки як борак моро медид, кош ки ин орзуро мо мекардем ки як борак пайғамбарро медидем. Худоё, агар пайғамбарат медонист мо инқадр гуноҳ мекунем, шояд орзуи дидори моро намекард. Худоё, ба камбудии мо нигоҳ накун, ба орзуи ҳабибат нигоҳ кун. Худоё, кори ту беҳикмат нест, ҳар кори ту як ҳикмате дорад. Агар ҳоло Расулуллоҳ вуҷуд медошт, шояд мо қатъи бародаро чашмомон тоқати тамошош надошт, шояд қалбомон аз ҳаракат мемонд. Худои, рӯзи қиёмат моро чашме бите, қалбе бите, тоқати дидори худат ва тоқати дидори ҳабибат бошад. Худои, худат ваъда кардӣ, ҷаннатиҳо ҳар хоҳише дошта бошанд иҷро мешавад. Худоё, агар дар тақдири мо ҷаннат бошад, мо як хоҳиш дорем, моро қатъи ҳамин акомон ҷаннат бошад. Парвардигоро, худат ваъда кардӣ ки агар ҷаннатиҳо ҳар хоҳиш дошта бошанд иҷро мешавад. Худоё, дар тақдири мо агар ҷаннат бошад, як хоҳиш дорем, рӯзи қиёмат моро иҷозат бидиҳед бо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам суҳбат кунем. Дарди дили зиёд дорем, ғамҳои зиёд дорем, гуфтаҳои зиёд дорем ва моро иҷозат бидиҳед Бигем Муҳаммад, мо туро дӯст медорем, аз падармон ҳам зиёд дӯст медорем, аз модармон ҳам зиёд дӯст медорем, ҳатто аз ҷони азизи худамон зиёд дӯст медорем. Худоё, рӯзи қиёмат моро аз дастони муборакаш иҷозат бите аз ҳавзи Кавсар об бихӯрем ва вақт моро иҷозат бите бо ӯ мо ҷаннат барем. Парвардигоро, тамоми бемориҳоро шифои комил оҷила насиб бигардон. Ва модаре ҳаст, бемор ҳаст, замону муҳлатҳое ҳаст беморӣ, ва фарзандош дар хидматаш ҳастанд. Бародаро, дуо кунем, ки Худо модари ӯрам шифо ато кунад. Худо тамоми модароро, хусусан ин модаре ҳаст, ки дар беморхонаҳои ҳамин ҷам хоб аст ва алҳамдулиллаҳ аз беморхона ҳам баромадааст. Дуо бикунем, ки Аллоҳ шифои комил оҷил ва фарзандош, ки хизматош мекунанд, Худованд хизматошона қадр ва дар номаи аъмолшон навишта бигардонад ва Парвардигор аз ин хонадон падари марҳумшон раҳмату мағфират ва арвоҳша аз фарзандош, аз хешу табор, аз ёру бародаро шоду масрур бигардонад ва арвоҳша дар байни арвоҳҳо сарбуланд ва аз хушҳолии арвоҳи падари марҳумшон тамоми аҳли қабристонро хушҳол бигардонад ва оқибати кори ҳамамона бахайр. Ва салла Аллоҳу васаллама ала сайидина Муҳаммадин салла Аллоҳу алайҳи васаллам, валҳамдулиллаҳи роббил оламин бирахматика. Ассалому алайкум. Ҳарҳума.